ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. чун салом ки кардем ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. аз ҳар яки шумо миннатдорам ки видеоҳои моро то охир тамошо мекунед, канали моро дастгирӣ мекунед, комментарияҳои хуб менависед. аз ҳамаатон миннатдорам. имрӯз ман бо ҳамроҳи духтарчаам камтар ба прогулка баромадем. дӯстони азиз, ба торгови центр рафтем. бениҳоят одам бисёр буд. чун рӯзи соли нав буд, дӯстони азиз, хостам каме ба шумо влог снимат кунам, ҷойҳои хушрӯйро ба шумо нишон диҳам. ногуфта намонад ки соли нави омада истодаро ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯям. дӯстони азиз, бигзор чи орзуи амалҳое ки дар соли кӯҳан дошта будед ҷомаи амал напӯшида буд, илоҳо ки дар соли нав ҷомаи амал пӯшад. дӯстони азиз, ба ҳар яки шумо, хонадони шумо хушбахтӣ, рӯзҳои хурсандиро орзумандам. аз номи видеои мо шумо фаҳмидед ки гап дар бораи чӣ меравад. дӯстони азиз, хостам камтар ба шумо нақл кунам. дилам ба он блогерони нав месӯзад, дӯстони азиз, чунки подписчик ҷамъ мекунанд, 4000 соат ҷамъ мекунанд, ранги ман нашаванд. дӯстони азиз, хостам каме бошад ҳам ба шумо гӯям ки чӣ гап шуд дар канали ман. камтар пеш монетизатсияи каналамро гирён карда будам, яъне ки пулкоркунаки каналамро гирён карда будам. дӯстони азиз, ҳоло 1 моҳ нашудааст, боз пулкоркунаки канали манро маҳкам кардан. намедонам аз чӣ сабаб бошад. дӯстони азиз, шумо хуб медонед ки видеоҳоро ман ҳамаашро худам снимат мекунам. аксарияти шумо медонед. дӯстони азиз, рости гап, дар дохили ҳамин видеоҳом 1-2 видеои одамони бегона, яъне ки чужой контент буд. дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб монетизатсияи канали манро маҳкам кардан. рости гап хело зиқ шудам, чунки ман дар ин канал хело меҳнати бисёр кардам. ҳамаи шумо медонед ки чӣ хел меҳнат мекунед то ки соат ҷамъ кунӣ, подписчик ҷамъ кунӣ. барои ҳамин ранги ман нашавад гуфта ба шумо ҳозир мефаҳмонам. дар ҳамун смсе ки омадагӣ ба ман навистед ки хай дар канал чужой контент, барои ҳамин мо маҳкам кардем. рости қариб 40 видеоро удалит кардам. дӯстони азиз, хело зиқ шудам, хело меҳнати бисёрам ҳайф шуд. барои ҳамин ба ҳамаи шумо гуфтаниам ки 2 минут 3 минут бошад ҳам худатон видео снимат кунед, худатон гап занед, ягон намуди музика намонед. дӯстони азиз, чунки ранги ман нашавед. ва ба ман то 20 муҳлат доданд. намедонам баъд аз 20 бо як бори дигар заявка равон мекунем. намедонам чӣ мешавад. оё қабул мекунанд, қабул намекунанд, инашро намедонам. рости гап, барои ҳамин қариб 1 ҳафта буд ки ман видео накарда будам. аввал дилмонда шудам. рости гап, дӯстони азиз, хело ба ютуб нигоҳ накардам. гӯем ҳам хато намекунем. вақте ки чӣ қадар меҳнатҳои кардагиам ба хотирам омад, гуфтам аз худо ноумед шудан дар кор нест. иншоаллоҳ ки мешавад. ба ҳамин умеде ки мешавад, ба ҳамин умед бо кам кам видео карда истодам. аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ки видеои манро дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, чунки ман то 20 муҳлат дорам. иншоаллоҳ ки агар қабул кунанд, хело аз ҳамаи шумо хурсанд мешавам ки канали манро дастгирӣ кардед, комментариҳои хуб нависед. дӯстони азиз, видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед, то ин ки онҳорам донанд ки оянда ранги ман нашаванд. аз ҳар яки шумо боз як бори дигар миннат дорам. дар ин ҷо дӯстони азиз, крабови палочка тухмро ҷӯшондам ва реза кардам ва кукуруз зелен ҳамроҳ кардам. камтар намак мекунам. ҳозир боз майонез мекунам. ҳозир ба шумо ҳамашро нишон медиҳам.
این سالاد را خیلی من دوست می‌دارم. باز تیار کردم دوستانی عزیز، سالاد الیوی تیار کردم. این سالاد را شوهرم به نهایت دوست می‌دارن. باز هر دوش را مایونز کرده ایستادم. دوستانی عزیز، از همه شما منت دارم که ویدیوهای ما را تا آخر تماشا میکنید. اگر به شما معقول شده باشد ویدیوی ما کمتری باشد هم به خودتان گرفتید